Азиз, хонаи дӯсти мо омадем. Ин хонаи дӯсти мо як табиатдӯст аст. Бинед, ки пору тайёр мекунад, чӣ хел пору. Подними, подними, подними. Кирма бинед. Ана ҳамин чизе, ки як тағораро гирифтааст, тағора, тағора маҳкам аст, тағора маҳкам аст, дарунаш пур аст. Подними вот целиком, вот. Ин кирма бинад, дарунаш пури пури кирм аст, ина бинед. Ва чизе ки мемонад, барги себ, пучоқи себ, пучоқи харбуза, пучоқи тарбуз, пучоқи картошка. Сюда что кладете в основном? Очистки. Ҳамин чӣ пучоқи мемонад, ҳамҷа мепартояд, болошо мепӯшад. Поливаете чуть-чуть, да, или не поливаете? Не, не поливаем, он так стекает, смотри, сколько. Вы потом как его, этот самый, биогумус, землю убираете вместе с червем? Нет, снизу, она снизу остается. А, снизу забираешь, черви наверх, да? растворяешь. Да, черви наверх наверху. Поднимаются, да? Да. И вот еще, видишь, у них сливается. Инҷа водопровод карди, кушода мондагӣ, чтобы обаш чакидан гирад, кам-кам обаш рафтан гирад. Ина бинед, дар даруни хона пору кардааст, биогумус. Ин гарини будан, ино пухта бинед, ина чӣ хел кардааст ин дӯсти мо. Кирма дидед, дар даруни хона аст, бӯй намекунад, бо ин не воняет, да? Не. Бӯй намекунад, чунки ана болоша маҳкам кард, дидед. Ин ҳамин ҳамун кирмои биогумус, ки ман ҳаст ку, ҳамун кирмоам партоем, мешавад. Это червей где ты достал, на улице? Нет, купили вы на Авито. Вот, А у нас с ящика. Другие, у нас вот такие красные калифорнийские, это нет. Нет, это другие. Это другие. Ин кирм дигар будааст, ҳам кирми калифорнигӣ хони мо ҳам бояд шавад. Ящик с дырками, да? Да. Ящикаш болош мана ин сурох дорад. Дидед? Ҳайнам дар хона кунем, мешавад. Ман ёд гирифтам, ман хона мебиём, ҳатман ҳамин мекунам. Ҳамин хел қутӣ ёфта, маҳкам кардам. Ҷумак монда барои обаш рафтан. Ҳама мекунам дар хона, ба тамошо мекунем.